Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Шон Омели ният дорад ки дар турнири қасри сафед бо Пётр Ян реванш гузаронад. баъди оне ки Пётр Ян мерабро шикаст дод, дар даруни ман як ҳиссиёти нав пайдо шуд. Ман гуруснагии ҳақиқиро барои муҳорибаҳо ҳис кардам. Ман ба октагон баромада Сон Ядонгро шикаст медиҳам ва бо Пётр Ян дар турнири қасри сафед реванш мегузаронам. Ман дигар ягон вариантҳоро надида истодаам. муҳорибаи киро боз дар қасри сафед ташкил карда мешавад? Перейра ва Топурия чӣ гуна ки медонем дар он ҷо баромад карда наметавонанд. оиди Макгрегор бошад, пас дар ӯ боварӣ нест. оиди Ҷон Ҷонс бошад, пас аз рӯи суханони Дана Вайт онҳо ӯро дар ин турнир дидан намехоҳанд. ба ғайр аз ман дигар ягон кас нест, гуфтааст Омели. ногуфта намонад ки дар пеш Шон Омелиро муҳориба зидди Сонг Ядонг интизор аст ки муҳорибаи онҳо рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 мегузарад, ки ҳамчунин дар ин турнир Умар Нурмагомедов зидди Дэвисон Фигейредо меҷангад ва бо эҳтимоли калон кадоме ки ғалабаи дурахшонтар ба даст орад, ҳамон довталаби навбатӣ шуда метавонад. пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн ва ҳозира комментатор Даниэл Кармие боварӣ дорад ки муҳорибаи Арман Царукян зидди Илия Топурия беҳтарин муҳориба мешавад. Арман ҳамаи корро карда истодааст то ин ки дар формаи хуб қарор дошта бошад. баъди рафтани Ислам ӯ шояд беҳтарин ҷангори вазни сабук аст. ӯ дар ҳақиқат ҷангори сахт аст. ӯ калон, бақувват ва ҷисман боинкишоф аст. Топурия ҷангори олиҷаноб аст. ман фикр мекунам ки Илия ва Арман ду ҷангори беҳтарин дар ҷаҳонанд. Педи Пимбле ҷангори беҳтарин аст. Ҷастин Гейҷи ҷангори беҳтарин аст. лекин ба назари ман Арман ва Илия як чизи махсус доранд, на танҳо дар малакаҳо, ҳамчунин дар муносибати онҳо ба якдигар, ва аз ин чиз таърихи хуб барои муҳорибаи онҳо сохта мешавад. барои ҳамин бале Арман бениҳоят ҷангори сахт аст, гуфтааст Кармие. ва дӯстон, бисёриҳо бо ин фикри Кармие розӣ ҳастанд ва боварӣ доранд ки баъди рафтани Ислам аз вазни сабук танҳо Арман аз ҳама рақиби вазнин барои Топурия шуда метавонад. худи шумо дӯстон оиди ин суханҳои Кармие чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. чемпиони вазни миёнаи UFC Ислам Махачев боварӣ надорад ки чемпиони вазни сабук Илия Топурия гӯштини сахт дорад. фикр мекунам ки барои ман ӯро дар замин идора кардан проблемаи калон нест. касоне ки мегӯянд ки ӯ гӯштини хуб дорад, греплинги хуб дорад, медонед одаме ки гӯштини хуб дорад дар ММА тамоми раунд ба пушт намехобад, чунки ту 100% раундро бой медиҳӣ агар ки ба пушт хобӣ. а ӯ дошт чунин раундҳое ки ба пушт аз поён буд, гуфтааст Махачев. ҳамчунин Ислам оиди охирон суханҳои Топурия ки Ислам ва Ҳабибро таҳдид карда буд чунин ҷавоб дод: ман намедонам ки бо ӯ чӣ гап шудааст. дида мешавад ки ӯ моро каме бад мебинад, лекин ман фикр мекунам ки мо ин корро ҳал мекунем. вақте ки бо ӯ дар ягон ҷо вомехӯрем ё дар оянда, шояд дар октагон ҳамаи корро ҳал мекунем. ӯ аз чизе розӣ нест ва мо бояд аниқ кунем ки аз чӣ ӯ розӣ нест, гуфтааст Ислам. ҳамчунин Ислам оиди муҳориба зидди Шавқат Раҳмонов низ фикрҳои худро баён кард. фикр мекунам ки агар ҳозир Шавқат баргардад ба ӯ муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд, лекин агар ӯро зидди ман монам, пас тамоман ягон проблема нест. лекин ӯ як сол зиёд шуд ки ҷангидагӣ нест ва фикр мекунам ки ӯ бояд ягон ғалаба ба даст орад пеш аз оне ки барои камарбанд ҷангад, гуфтааст Махачев. ҳамчунин Ислам хабар дод ки ба ӯ муҳориба моҳи январ пешниҳод карданд, лекин ӯ розӣ нашуд, чунки барои омодашавӣ вақти кам буд ва Ислам гуфт ки баъди моҳи Рамазон, моҳҳои апрел, май, июн барои муҳориба омода аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.